дар ҳаёт меҳри волидонро ба фарзанд ҳаргиз касони дигар дода наметавонанд, зеро он меҳр пайванди хунӣ буда ба фарзандон эҳсоси ногуфтанӣ мебахшад. бисёр фазилатҳое ҳастанд ки онҳоро ба ҷуз падару модар ягон нафари дигар дар ҳаёт доро буда наметавонад. аммо инро ҳам бояд донист ки дарахт бо об ва меҳру парвариши инсонҳо бо меҳр месабзад. фарзанди одам ҳамеша ба дастгирӣ ва ба меҳру муҳаббати самимӣ ниёз дорад. бахусус дар ҳоле ки як нафар ятим мемонад, бештар ниёзманди он мешавад. сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба ятимону маъюбон амалӣ карда мешавад. тавре пешвои миллат иброз доштаанд, иҷрои амалҳои солеҳ аз қабили хайру эҳсон аз ҷумлаи беҳтарин фазилатҳои инсониву имонӣ дониста шудааст. таи солҳои охир аз ҷониби сохторҳои гуногуни давлатӣ дар самти дастгирии ятимону бепарастдорон тадбирҳои муҳим андешида мешавад ва хушбахтона кӯмак ба ятимону бепарастдорон ва одамони эҳтиёҷманд яке аз хислатҳои шахсони хирадманду хайрхоҳ дониста шудааст. дар идомаи чунин амалҳои некӯ ин навбат бо ибтикори вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хонандагони мактаби интернати ноҳияи Қубодиён аз мавзеъҳои гуногуни фарҳангӣ ва мадании шаҳри Душанбе дида намуданд. салом бинандагони азиз, мо дар маркази шаҳри Душанбе қарор дорем. Душанбе бошад расман пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соли 2021 пазируфта шудааст. маҳз дар доираи эълон гардидани шаҳри Душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соли 2021 бо ибтикори вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хонандагони мактаб интернати ноҳияи Қубодиён аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангии шаҳри Душанбе дидан мекунанд. сайёҳати онҳо маҳз аз ин ҷо, яъне аз осорхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз меёбад. баъдан онҳо сайругашт мекунанд дар боғи парчами миллӣ ва дидан мекунанд аз китобхонаи миллии Тоҷикистон. мо онҳоро ҳамроҳӣ мекунем. шумо бошад ҳамроҳи мо бошед. ба хотири ғизои маънавӣ гирифтан, огоҳ шудан аз таърих, фарҳанг ва расму оини ниёгон, кӯдакону наврасон бо ҳамроҳии роҳбаладони осорхонаи миллӣ ба сайри ин макони фарҳангӣ шурӯъ карданд. дар доираи сафари кории вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моҳи декабр ва тибқи нақшае ки аз натиҷаи сафари мазкур таҳия карда шуд, сафари сайёҳати хонандагони мактаб интернати ноҳияи Қубодиён ба шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шуда буд ва дар ҷиҳати иҷрои ҳамин нақшаи мазкур ман имрӯз аз дирӯз боз ин тараф хонандагони мактаб интернати ноҳияи Қубодиён дар шаҳри Душанбе ҳузур доранд ва айни замон онҳо аз осорхонаи миллӣ дидан карда истоданд. баъд аз он мо дар нақша дорем ки ба китобхонаи миллӣ равем ва хонандагон бо китобхона шинос шаванд. ҳамчунин бо боғи парчам, майдони дӯстӣ ва боздид аз қасри теннис ва варзиши обӣ, ҳамчунин аз маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе дар назар аст ва ҳамчунин як қадр чорабиниҳои фарҳангии дигар низ ба нақша гирифта шудааст ки барои хонандагон пешниҳод карда мешавад. осорхона дорои 5 махзани нигоҳдории ёдгориҳои таърихӣ, 12 ҳуҷра барои озмоишгоҳ ва тармиму барқарорсозии ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ мебошад.
сайри хонандагони мактаб интернати ноҳияи Қубодиён дар осорхонаи миллӣ идома дорад ва бояд қайд кард ки бештари ин хонандагон бори аввал аст ки ба шаҳри Душанбе меоянд ва онҳо аз дидани ёдгориҳои тарихӣ дар осорхонаи миллии Тоҷикистон дар ҳайрат афтоданд ва аксулъамали онҳо барои мо низ хеле аҷиб шуд. Биёед бо якчанде аз хонандагон суҳбат мекунем ва таъссуроти онҳоро доир ба осорхонаи миллӣ, доир ба аввалин нигоҳи онҳо аз шаҳри Душанбе пурсон мешавем. ман имрӯз ба осорхонаи миллии кишварамон омадем. хеле ба ман писанд омад ин осорхонаи миллӣ. ин маълумотҳоеро ки ман шунидам, бори аввал аз таърихи миллати кишвари худ бори аввал шунида истодаам. аввал империяи хоманишиён, асосгузори хоманишиён Куриш Кабир ки аввалин бор ин империяро Куриши Кабир ба даст овардааст, ба халқ ҳуқуқи озодӣ додааст. ман аз ҳамин шодам. толоре ки ба ман писанд омад аз ҳама беҳтарин толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон, аз он ба ман писанд омад ки хеле президенти моро кишварҳои хориҷа хеле тӯҳфаҳои беҳтарин кардааст. яке аз ҷойҳои ба ман писандидаи омада, яъне осорхонаи миллии Тоҷикистон мебошад ки он барои китобҳои дарсӣ яъне бештар кам маълумот доштем ва бисёртар аз наздик яъне осорхонаи миллиро дидем ва дар он аз таърихҳошонро дидем. мо бисёр пурратар яъне маълумоти олӣ гирифтем. шӯъбаҳои осорхона дорои толорҳои канданиҳои фоиданок ва табиат, таърихи қадим ва асри миёна, нав ва навтарини Тоҷикистон, санъати тасвирӣ ва мардумӣ, толори тӯҳфа ва хазинаҳои давлатӣ мебошад. кӯдакон бо шавқ ёдгориҳоро тамошо карда бо хушнудӣ ба мо чунин изҳори ақида намуданд. дар ин ҷо мо аз бисёр чизҳо огоҳ шудем. масалан чизҳое ки мо дар мактаб мехондем, аз китобҳо хондем, аз китобҳои тарих ё ки аз дигар китобҳое ки хондем, он чизҳоро бо чашмони худ дида ва бисёртар маълумоти бештар гирифтем. аз ҷумла дар ин ҷо дар бораи саразм бисёртар маълумот доданд ва чизҳои тарихие ки аз саразм пайдо шуда буд ва мо муайян гардид ва дар бораи онҳо пурра ва мукаммал маълумот гирифтем. бояд қайд кард ки ба хазинаи осорхонаи миллӣ 2278 ёдгориҳо ва намунаҳои ҳунару ашёҳои муҳими таърихӣ ва фарҳангӣ ба тариқи харид, тӯҳфа ва ташкили экспедитсияҳои илмӣ ворид шуданд. имрӯз як гурӯҳ хонандагон аз ноҳияи Қубодиён ба осорхонаи миллӣ ташриф оварданд ки онҳоро роҳбаладон, яъне дар ошёнаи якум дуюм роҳнамоӣ карда истоданд ва онҳо махсусан бо ҳамин ёдгориҳои муҳими таърихӣ аз ҷумла ба ёдгории машҳури Тоҷикистон деҳшаҳри Саразм бозёфтаи он, тахти сангин яъне ба дайри будои Аҷина Теппа, Панҷакенти қадим ва намунаи хушнависиҳову сиккаҳои давраҳои гуногуни таърихӣ дар ин ҷо ошно шуда истодаанд ва онҳо низ бисёр хурсанд ҳастанд аз дидани ин осорхона, экспонатҳо ва бисёр хубу хурсанд аз ин ҷо берун хоҳанд шуд. кӯдакон аз тамошои ин ҳама ёдгориҳо, экспонатҳо ва падидаҳо як ҷаҳон ғизои маънавӣ бардоштанд. бинандагони гиромӣ, тавре пештар ҳамкорамон Аюби Сафар аз осорхонаи миллӣ барои шумо маълумот дод. хонандагон аз осорхонаи миллӣ дидан карданд ва айни ҳол дар боғи парчами миллӣ ки яке аз боғҳои зебои шаҳри Душанбе аст, сайр мекунанд.
боғи парчами миллӣ дар рӯ ба рӯи осорхонаи миллии тоҷикистон соли 2012 бунёд шудааст. масоати умумии боғ 16,168 гектарро дар бар мегирад. боғи парчами миллӣ бо тарҳи ҷолиб ва меъмориҳои худ аз дигар боғҳои шаҳр фарқ мекунад. аз боғи парчам мо дидан кардем ки хеле ба ман писанд омад. шумо дар бораи чун дар боғи парчами миллӣ қарор доред, дар бораи парчам ягон шеър медонед? метавонед барои бинандагони азизи телевизиони Баҳористон шеъратонро қироат кунед. парчами тоҷикистон 7 ситора дорад, 7 ситораи он ба мо нишона дорад. бештар барои шумо куҷои душанбе писанд омад? осорхона. барои шумо хеле писанд омад. ба мо хеле писанд омад. ман мехоҳам дар бораи ватан шеър гӯям. ватан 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 манам ба ту тани ватан касам агар каси туям хасам агар хаси туям вуҷуди туст аз ду тан тани замину ҷисми ману туям ҳамбадан ватан ватан ватан. хуб бинандагони гиромӣ, суҳбати кӯтоҳака ки доштем бо Муқаддас, хонандаи мактаби интернат аз ноҳияи Қубодиён. хуб сайри мо дар шаҳри Душанбе идома дорад. хуб меравем. дар ин боғ таваҷҷӯҳи сайёҳаткунандагонро бештар муҷассамаҳои бузургони илму адаб ба худ ҷалб намуд ва онҳо сари ҳар қадам аз роҳбаладон дар бораи онҳо суол мекарданд. бинандагони азиз, хонандагон айни замон аз боғи парчами миллӣ дидан карда истоданд ва мо низ марз дар ин ҷо қарор дорем. дар назди мо бошад Улуғбек. биёед аз Улуғбек пурсон мешавем сайри осорхона барои шумо чӣ гуна буд? ман дар осорхона даромадам. дар он ҷо фаҳмидам ки дар давраҳои қадим одамҳои қадим дар ягон чизро намедонистанд ва онҳо пӯсти ҳайвонотро либос карда мепӯшиданд ва дар ин ҷо ман фаҳмидам ки дар давраҳои қадим одамҳо бисёр кӯшиш мекарданд ки зиндагии худашонро вай кунад, вале наметавонистанд. баъд фаҳмиданд ки оташ аз куҷо меояд, гӯштро чӣ хел пухтан дар кор, баъд фаҳмиданд. Улуғбек, биёед, чун айни замон фасли зебои баҳор аст, бинандагонро бо як шеъраки баҳорие табрик мекунем барои фасли баҳор. хуб, марҳамат. наврӯзи ҷаҳон омад, чун тоза ҷавон омад, бишку фухи гулҳо булбул ба фиғон омад, борон ба тани майса монанди равон омад, ё баҳри замин модар чун тоза ҷаҳон омад, имрӯз муборак бод, наврӯз муборак. дар ин боғ зиёда аз 10,000 бехдарахтон аз 50 намуд шинонида шуданд ки симои боғро ороиши хосае бахшиданд. ин боғ барои кӯдакон хеле писанд омад ва онҳо дар ин ҷо хуб сайру гашт намуда бо ҳам аксҳои хотиравӣ гирифтанд. воқеан ҳам дастгирӣ ба ятимон ва чунин иқдомҳои накӯ амали хуб ва ибратомӯзе мебошад. албатта аз рисолати инсонист ки агар ятимеро дар ҳолати нороҳатӣ ва афсурдагӣ бинӣ, ӯро хурсанд ва эҳсоси бекасиву ятимиро аз ӯ дур намоӣ. имрӯз ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати кишвар, махсусан таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ятимону маъюбон ба он боис гашта ки дигар ин қишри ҷомеа эҳсоси танҳоӣ ва ҷудоиро накунанд. ҳамин тавр сайёҳати бачагон дар боғи ба номи Устод Рӯдакӣ ва майдони Дӯстӣ идома ёфт. боғи ба номи Устод Рӯдакӣ ки дар маркази пойтахт ҷойгир шудааст, яке аз боғҳои зебову диданӣ маҳсуб меёбад. то
تاجیکستان منبع گنج فراوان خواند از روی فرهنگ تا ابد باشد چراغستان. آفرین. خب ماهینه، شما دوشنبه رو چگونه دریافت کردید؟ چگونه تاثیراتی برداشتید از تماشای شهر دوشنبه؟ من از تماشای باغ‌های شهر دوشنبه یعنی که حاضر در نزد پرچم ملت بودیم و حالا در باغ استاد رودکی قرار داریم و ما از این باغ خیلی حلاوت بردیم. جهانبینی ما خیلی وسیع شد. من خیلی خرسندم که حالا در پایتخت با تماشای سیر و گشت آمدیم. شما از پایتخت کشور تماشا کردید و یک روح الهام نو دید. البته. خب چنین باشد میپردازیم باز به تماشای دیگر موضوعهای تاریخی و فرهنگی و این چنین باغ‌های شهر دوشنبه. بازدید از میدان دوستی که در آن مجسمه امیر اولین دولت تاجیکان شاه اسماعیل سامانی گذاشته شده است برای سیاحت کنندگان خیلی پسند آمد و آنها از راهبلدان و مسئولین درباره تاریخ دوران دولتداری شاه اسماعیل سامانی و این موضوع سوالها داده پاسخ گرفتند. میدان دوستی که بخشیده به عید نوروز سیمای ایدانه گرفته است برای بچگان خیلی پسند آمد. خوانندگان بعد از بازدید از آثارخانه ملی، باغ پرچم ملی، باغ به نام استاد رودکی و میدان دوستی از مخزن بزرگ علم و معرفت کتابخانه ملی تاجیکستان دیدن نمودند. کتابخانه ملی تاجیکستان یکی از بناهای محتشم و کتابخانه کلانترین در منطقه آسیای مرکزی می باشد و امروز خوانندگان از این مؤسسه دولتی نیز دیدن کرده ایستادند. اگر بگوییم که کتابخانه ملی تاجیکستان یکی از دستاوردهای بینهایت بی‌نظیر در دوران استقلال وطن است خطا نمی‌کنیم، زیرا از این کتابخانه همه روزه صدها نفر دیدن می‌کنند و از کتاب‌های آن مطالعه می‌کنند. مساحت عمومی کتابخانه حدود 45,000 متر مربع بوده. آن دارای 40 تالار خانش، 22 مخزن برای نگهداری بیش از 10 میلیون نسخه کتاب و دیگر اسناد اطلاعاتی، اینچنین مجلسگاه‌ها و چاپخانه می باشد. خوانندگان مکتب اینترنت ناحیه قبادیان که قسم زیادشان باری اول است که به این کتابخانه بزرگ و بی‌نظیر می آیند، برایشان خیلی جالب بود. آنها از تالارها و آثارخانه کتاب دیدن نمودند و درباره هر یک تالار و کتاب‌های دستنویس تاریخی که به معرض تماشا گذاشته شدند به مسئولین سوال‌ها داده پاسخ گرفتند. خب بینندگان گرامی، سیر و سیاحت مکتب بچگان الکی در آثارخانه ملی تاجیکستان، باغ پرچم ملی، اینچنین باغ به نام عبدالله رودکی و کتابخانه ملی تاجیکستان صورت گرفت. چگونه روزی بچه‌ها سپری شد؟ با ابتکار وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان در دایره اعلان گردیدن شهر دوشنبه همچون پایتخت فرهنگی اتحاد دولت‌های مستقل و در عرفه جشن نوروز بین المللی، بچه های مکتب اینترنت ناحیه قبادیان به شهر دوشنبه آورده شدند و امروز ما با بچه ها سیر و سیاحت داشتیم در آثارخانه ملی تاجیکستان، در باغ پرچم ملی، همچنین
дидан намудем аз муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ ва аз Китобхонаи миллии Тоҷикистон. бо қаноатмандӣ гуфта метавонам ки саёҳат барои бачаҳо бениҳоят писанд омад. Бачаҳо кунҷкор буданд, чун аксар бачаҳое ки имрӯз мо онҳоро ба саёҳат овардем бори аввал буд ки ба шаҳри Душанбе меҳмон мешаванд ва махсусан аз қалби он, аз маркази шаҳр дидан мекунанд. Ба ҳамин хотир тасмим гирифтем онҳоро ба он нуқтаҳое биёрем ки донистану масалан шинохтани ин нуқтаҳо барои ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон зарур аст. Бале, хуб, фикр мекунам ки ҳоло як рӯзи дигар сайри бачаҳо боз идома меёбад. Дар нақша чи аст? бачаҳо дирӯз ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд. Мо онҳоро дар литсеи махсус барои шахсони имконияташон маҳдуди вазорати меҳнат нигоҳ доштем. Хоб шабро он ҷо масалан саҳар кардам. Бале, ва имрӯз якуми саёҳат буд дар шаҳр ва фардо нақша дорем ки бачаҳоро ба Кохи Наврӯз, ба шабакаи бачагонаи Баҳористон барем. баробари бачаҳо ба шаҳр омадан, онҳо бисёр ҳарчанд намедонистанд шояд дар бораи осорхонаи миллӣ, дар бораи Китобхонаи миллии Тоҷикистон маълумоти кам доштанд, аммо бо шавқу шур дар бораи шабакаи дӯстдоштаашон, шабакаи Баҳористон мепурсиданд. Мо донистан мехоҳем ки либоси ҳайвонот, либоси ҷонваронро одамон мепӯшанд ё ин як кори техникӣ аст, як кори компютерӣ аст. Ба ҳамин хотир ба нақша гирифта шуда буд ки ҳатман фард аз рафти кор дар корҳои эҷодӣ дар шабакаи телевизионии Баҳористон сафарбар намоем. من امروز خرسندم که به شهر دوشنبه آمده، به آثارخانه ملی و کتابخانه ملی در آمدم. من از روز امروزم خیلی خرسندم. صد شکر خدا که تاجیکستان دارم، آباد دیار گل به دامن دارم، یک سرور نامدار، یک راهنما امام علی شریف رحمان دارم. تاجیکستان زیجان شیرین ترم، تاجیکستان و جوان و دلبرم، مثل طفل دوست می دارم تو را، از تو آیم بوی شیری مادرم. ҳамин тавр саёҳати хонандагон баъд аз хӯроки нисфирӯзӣ идома ёфт. саёҳаткунандагон баъд аз нисфирӯзӣ ба Кохи Наврӯз ки яке аз биноҳои боҳашамат ва зебои пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе мебошад, ташриф оварданд. бояд гуфт ки маҷмӯаи Кохи Наврӯз бо усули меъмории миллӣ сохта шуда дар ҷаҳон бемисл аст. он аз 5 ошёна иборат буда наздики 40 000 метри мураббаъ кори дастии ҳунармандони тоҷик мебошад. Кохи Наврӯз аз муҳташамтарин биноҳо дар минтақа ва ҷаҳон ба ҳисоб меравад. тавре ҳамаи мо мушоҳида кардем, дар бинои Кохи Наврӯз қисми зиёд ҳунари дастии мардуми тоҷик нишон дода шудааст ки ин аз ҳунару салиқаи баланди ҳунармандони мамлакати мо дарак медиҳад. хуб, хонандагон низ фикр мекунам аз тамошои худ аз ин кохи бонуфузи Наврӯз ки назир надорад ба худ маълумоти кофӣ гирифтанд ва бояд қайд намоем ки дар ин кох пайваста чорабиниҳои сатҳи давлатӣ ва байналмилалӣ баргузор карда мешаванд. $11 ин маҷмӯа бо ҳунарҳои миллии тоҷикӣ аз қабили гаҷкорӣ, шишаҳои ранга, сақфҳои рангубор, кандакорӣ дар чӯб, сангтарошӣ ва ойнабандӣ оро дода шуданд. хонандагон толорҳои ин маҷмӯаи бузургу бемислро бо завқ тамошо карданд.
наврӯз ин маҷмӯае ҳаст ки бо кори дастӣ ҳунармандони тоҷик дар ҷаҳон беназир шудааст ва ин бино бо саъю кӯшишҳои зиёди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта шудааст ва худашон шахсан ин сохтмонро назорат бурда дар ин иштирок карданд ки дар давоми сохтмон 4000 ҳунарманд аз тамоми қитъаҳои Тоҷикистон дар ин ҷо саҳми арзандаи худро монда рафтаанд. Дар тамоми бино 40,000 метри мураббаъ кори дастӣ мебошад ва дар айни замон ба умуман дар рафти кори худ ман ки бо хориҷиён ва меҳмонони хориҷӣ дар ин ҷо сару кор мекунам ва аз ҳар як таассуроти онҳо ман хабардор ҳастам ва вақте ки онҳо вориди ин толорҳо мешаванд бо як ҳаяҷон ва таассуроти хеле беандоза зиёде баромада мераванд ки боиси ифтихори халқи тоҷик аст. дар ҳақиқат ин назире надорад. Ҳамаи онҳо, ҳамае ки дар ин ҷо қариба тамоми қитъаҳои дунё дар ин ҷо меҳмонони хориҷию ҳамин делегатсияҳои ҳайатҳои давлатӣ меоянд, ҳамаашон бо як овоз мегӯянд ки мо дар ҷаҳон гаштем, аммо ин хел зебогиро ва ин хел нозукии кори дастиро надидем. бояд қайд кард ки кохи Наврӯз ба сифати муъҷизаи муосир муаррифӣ гардида ба қатори 8 муъҷизаи созмони ҳамкории Шанхай пазируфта шудааст. воқеан хурсандии ин кӯдаконро дида шахс худ эҳсоси хушҳолӣ мекунад, вақте ки онҳо бо ҳам шӯхиву гуфторҳои нек ва саволу ҷавобҳо мекунанд, аз иродаву ҷасорат ва самимияташон нисбат ба илмомӯзӣ, эҳтироми калонсолон ва муҳаббаташон нисбат ба ин сарзамин, кишвари азизамон Тоҷикистон гувоҳӣ медиҳад. саёҳати хонандагон баъдтар дар саҳни бинои кохи Наврӯз ва Кӯли ҷавонон идома ёфт. тамошои боғи Кӯли ҷавонон ба хонандагон рӯҳу илҳоми тоза бахшид ва онҳо то дер боз дар ин ҷо сайру гашт намуданд. яке аз маконҳои дигари тамошобоби пойтахт иншооти варзишии қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ мебошад, ки соли гузашта бо иштироки пешвои миллат ифтитоҳ гардида буд. ин маҷмӯа аз 3 бино иборат аст. хонандагон сараввал ба қасри теннис дохил шуданд. роҳбалади ин маҷмӯа онҳоро бо шароитҳои бино ошно намуд. ба онҳо маълумот доданд ки қасри теннис дорои 3000 ҷойи нишаст буда барои баргузории бозиҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ мувофиқ аст. бояд гуфт ки қасри теннис 50 шиёна буда дар 42000 метри мураббаъ 3 майдони теннис, толорҳои гӯштингирӣ, варзиши умумӣ ва машқу тамрин ҷойгир карда шуданд. хонандагон аз фурсати муносиб истифода бурда бо ҳама дастгоҳу лавозимоти варзишӣ аз наздик ошноӣ пайдо карданд. баъдан онҳо бо шароиту имкониятҳои қасри варзиши обӣ ошноӣ пайдо карданд. қасри варзиши обӣ дар масоҳати қариб 22000 метри мураббаъ бунёд гардида аз 3 ошёна иборат мебошад. дар ошёнаи якум 4 ҳавзи шиноварӣ барои намудҳои гуногуни машқи обӣ ва ҳавзи кӯдакона ҷойгир буда ҳамаи онҳо тибқи меъёрҳои байналмилалӣ бунёд гардиданд. дар ошёнаи дуюм ва сеюми иншоот толорҳо барои баргузории чорабиниҳои гуногун ва дигар иншооти ёрирасон ҷойгир шуданд.
хонандагон аз ташрифи худ ба ин маҷмӯа хеле хушҳол гардиданд. баъд аз саёҳати ҷолибу то ҳадди тӯлонӣ дар давоми рӯз хонандагон ба муассисаи давлатии маркази таълимии калонсолони шаҳри Душанбе ташриф оварданд. дар ин ҷо онҳоро дастархони пурнозу неъмат интизор буд. ҳамзамон дар ин макон барои онҳо консерти идона бо иштироки ҳунармандони маъруфи кишвар пешниҳод гардид. барои болида шудани хотири хонандагон ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Давлатманд Холов, сарояндаи эстрада Зиёиддин Нурзод, ансамбли кӯдаконаи рақси Лал ва дигар намояндагони санъат ҳунарнамоӣ карданд. дар рафти чорабинӣ вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон Ширин Аминзода кӯдакону наврасонро ба пойтахти фарҳангии Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил дар соли 2021 шаҳри Душанбе хушомадед гуфта, онҳоро ба ҷашни Наврӯз табрик намуданд. дар анҷоми чорабинӣ ба хонандагон ва мураббиёни онҳо тӯҳфаҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супорида шуданд. дар рӯзи дуюми саёҳат хонандагони мактаби интернати ноҳияи Қубодиён аз муассисаи давлатии маркази кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе дида намуда аз имкониятҳои ин муассиса аз наздик ошно шуданд. дар доираи сиёсати инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки хонандагони мактаби интернати ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатаронро бо мақсади боздид аз имкониятҳои шаҳри Душанбе, боздид аз марказҳои фарҳангию варзишию мадании шаҳри Душанбе ва шаҳри Душанбе биёрад ва дар муддати 3 рӯз ки таълимгирандагони мактаби интернати ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатарон дар шаҳри Душанбе ҳузур доштанд ва ба шаҳри Душанбе омаданд, онҳо аз марказҳои маданию фарҳангӣ ва таърихии шаҳри Душанбе дидан намуданд ва аз шароити фароҳам овардаи раиси шаҳри Душанбе барои сокинон ва меҳмонони пойтахт аз наздик шинос шуданд ва бо таърих, фарҳанг ва маданияти халқи тоҷикамон аз наздик шинос шуда, бо шахсиятҳои шинохта, бо устодони санъат, бо варзишгарону бо ҳайати эҷодӣ як қатор ташкилоту муассисаҳо аз наздик суҳбати самимӣ намуданд. хонандагон дар ин ҷо аз китобхона, синфхонаҳои махсуси ҳунаромӯзӣ аз ҷумла синфи рассомӣ, ҳунарҳои мардумӣ, клуби фарзин барои омӯхтану донистани қоидаҳои бозии шоҳмот ва маҳфилҳои гуногун дида намуданд. дар синфхонаи фарзин хонандагон бо шавқ бозии шоҳмот карданд ва онҳое ки дар бораи ин варзиши зеҳнӣ маълумот надоштанд ва бозӣ кардан наметавонистанд, аз масъулину омӯзгорон дар бораи қоидаҳои ин бозӣ саволҳо дода, то андозае дар бораи ин бозӣ барои худ маълумот гирифтанд. ороиши хосаи роҳрав ва синфхонаҳо дар маркази кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе ки маҳсули дасти худи дастпарварони ин макон мебошад, барои кӯдакон хеле писанд омад.
дар толори фарҳангии муассисаи мазкур барои меҳмонон аз ҷониби ансамбли шукуфаҳои пойтахт як барномаи хуби консертӣ бахшида ба ҷашни наврӯз пешкаш карда шуд. бо анҷом ёфтани барномаи фарҳангӣ дар маркази кӯдакону наврасони шаҳри душанбе хонандагон ба муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон баҳористон ташриф оварда аз наздик бо рафти кор ва ҳайати эҷодии ин шабака шинос шуданд. хонандагон аз студияҳои барномаҳои шабака дидан карда доир ба барномаҳои телевизион маълумот гирифтанд. сафари хонандагони муассисаи мактаби интернати ноҳияи қубодиён дар маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе бо намоиши беҳтарин барномаи фарҳангӣ ва баъдан дар муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон бо тамошои ба студияҳои сабти муассисаи мазкур ҷараён гирифт ки дар онҳо хонандагони муассисаи мазкур аз наздик бо тамоми шароитҳои фароҳамовардаи муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон ва ҳайати ҳунарии муассисаи давлатии кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе аз наздик шинос шуданд ва ҳангоми суҳбат онҳо дӯстон ва рафиқони нави хешро пайдо карданд ва онҳо тасмим гирифтанд ки дар барномаҳои минбаъдаи муассисаи мазкур иштирок менамоянд ва масъулини вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғули аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон низ тасмими онҳоро мақсади онҳоро ҳадафи онҳоро ҷонибдорӣ намуд ва ба хулосае омаданд ки минбаъд дар ҳар як ҷашнвора дар ҳар як ҷашнҳои миллию давлатӣ таълим барои таълимгирандагон барномаҳои гуногуни ҳунарӣ пешниҳод намояд. ба онҳо маълумот дода шуд ки дар шабакаи Баҳористон бисёре аз барномаҳо дар ҳамкорӣ бо тамошобинон сурат мегирад ва яке аз ин намоишҳо эҳсоси дилҳо мебошад. дар ин барнома хонандагон дар васфи ватану модар ва муқаддасоти милливу дигар мавзӯъҳо шеърҳо қироат мекунанд. хонандагони мактаби интернати ноҳияи Қубодиён низ дар яке аз студияҳои телевизионӣ шеърхонӣ карданд. парчами Тоҷикистон рамзи ҳафт бародарон, чу дар ранги сурхи он хуни ҳама шаҳидон ва дар ранги сафедаш бахти сафеди миён, парчамро ранги сабзаш сарсабзии тоҷикон, ин мулки Тоҷикистон, парчами Тоҷикистон, парчами Тоҷикистон. пешвои миллати мо, сарвари мо, раҳнамои давлати мо,
пешвои миллати мо. баъдан онҳо рафти танзими барномаҳо, ролику гузоришҳо ва таҳияву дубляжи филмҳои тасвириро аз наздик мушоҳида карданд. дар студияи дигари шабакаи баҳористон ки он ҷо намоишҳои консертӣ ва шоу барномаи озмунии парвин сабт мегардад, хонандагон сурудхонӣ намуданд. خوابی نخواب عزیزم خوابی تو ابری کند شبی مهتابی چشمی تو ستاره وقت نخوابی تو در این شبی سیاه چو ماهی تابی عزیزم چرا خوابی نگاه در نگاه پیدا کند را بگیرد دلی ما پناه در سینم او دیه دل گوا میتپد با چشمی سیاه. хонандагон инчунин аз идораи иттилоотии телевизиони баҳористон дида намуда аз раванди сабт ва таҳияи барномаи иттилоотии хабар огаҳӣ пайдо намуданд. дар ҳамин ҷо хонандагон худро ҳамчун натоқи барнома санҷида матни иттилоотиро хонданд. дар мусобиқаи мазкур наздики 130 варзишгар аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар воқеъ боздид аз ин шабакаи кӯдакона барои онҳо рӯҳияи тоза бахшид. хуб, диёрбек, айни ҳол шумо аз маркази кӯдакону наврасони шаҳри душанбе дидан кардед ва баъд аз он омадед ба телевизиони баҳористон. мо мушоҳида кардем ки аз ҳамаи студиёи телевизиони баҳористон бо кормандони телевизиони баҳористон низ суҳбат доштед. хуб, чӣ таассуроте доред? телевизиони баҳористон ва наврасон хеле аҷиб ва зебо буд, барои он ки бисёртар саволҳои барномаҳои ба пеш сев духтаракон ва бо ҳам меоем ва дигар чизҳо буд. хеле ҷолиб ва парвина ҳам буданд ки аз он овозҳои зинда мо шунидем ва ҷойҳои аз ин ҷойҳо бохабар шудем. офарин. диёрбек, мегуфтӣ ки аз барномаҳои шабакаи телевизиони баҳористон кадом барнома бештар барои ту писанд аст? бештар ба ман барномаи бо ҳам меёбем ва ба пеш. яъне ту доим интизор мешавӣ ки ин барномаҳо тариқи эфир пахш мешаванд? бале, ман мехоҳам дар бораи ватан як шеър бихонам. марҳамат. гар ватан дилро ту мехоҳӣ фидо созам ба ҷон, дил барои меҳри ту ай меҳри ман бошад макон, дил бидон бе ту як лаҳза ҳам бегона нест, ҳамчу мурғе кардаанд дар шоҳи меҳрат ошён, ту чунон маҳбубаи ошиқнавози ту ҷо гирифта дар дили меҳнаткаши рӯи ҷаҳон. офарин. хуб, боз кӣ шеър медонад? ватан дар синаам бо ин бузургӣ ба монанди дили маҳво гирифта, ки гӯё чун раги хун аз дили ман ба сарро роҳи нав дарё гирифта. сафи анҷо ба сумаш шеър аст, шавад иншо бар рӯи дафтари дил, ситода роз гӯё кӯҳсор аст, ба мисли посбони бар дил. наврӯзи ҷаҳон омад, чун тоза ҷавон омад, бишкуф рухи гулҳо, булбул ба фиғон омад, борон ба тани майса монанди равон омад, ё баҳри замин модар чун тоза ҷавон омад. имрӯз муборак бод, наврӯз муборак бод. наврӯзи диёр омад, пайғоми баҳор омад, дар мавсими кор омад, наврӯз муборак бод, наврӯз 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 муборак бод. ҳам зеби чаман наврӯз, ҳам зеби ватан наврӯз, дар дашту даман наврӯз, наврӯз муборак бод, наврӯз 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 муборак бод. ватан сар мешавад аз гаҳвора, шири поку аз пистони модар, ватан сар мешавад аз он тавора, ки онро сохта дастони модар. ватан беҳбудию беҳрӯзии мост, ватан хушомию фирӯзии мост. бо ҳамин сайри дурӯзаи хонандагони мактаби интернати ноҳияи қубодиён дар шаҳри душанбе анҷом ёфт ва баъд аз хӯроки нисфирӯзӣ бо пешниҳоди як барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандон ва супоридани тӯшаи роҳ онҳоро ба ноҳияи қубодиён гусел карданд.